маҷлиси намояндагони тоҷикистон бо дархости кумитаи зидди шиканҷаи созмони милали муттаҳид ба кодекси ҷиноии кишвар дар бораи мамнуияти муҷозоти шиканҷаи муттаҳамон ва зиндониён ислоҳ ворид кард. рустам шоҳмурод, вазири адлияи тоҷикистон, ҳангоми ироаи тарҳу ислоҳи қонуни ҷиноии кишвар дар мавриди шиканҷа гуфт: бо тасвиби ин ислоҳия акнун ашхосе ки дар тоҷикистон боздоштшудагон ва зиндониёнро шиканҷа мекунанд, аз 2 то 5 сол маҳкум ба зиндон хоҳанд шуд. ин дар ҳолест ки пеш аз ин шахсони муттаҳам ба шиканҷа бо пардохти ҷаримаи пулӣ аз ҷавобгарии худро наҷот медоданд, аммо акнун дар сурати исботи шиканҷа шудани боздоштшудагони муттаҳам ба ҷиноят ва ё зиндониён, шиканҷагарон аз 2 то 5 сол ба зиндон маҳкум хоҳанд шуд. дар сурати такрори шиканҷагарӣ ва осеб расонидан ба саломатии боздоштшуда ва зиндонӣ, пулис ва кормандони зиндонҳо метавонанд аз 5 то 15 сол ба зиндон маҳкум шаванд. ислоҳу тағйир ба қонуни кайфарии тоҷикистон дар ҳоле ворид мешавад ки 17 нафар аз сокинони шаҳри Душанбе алайҳи Фарҳод Нурхонов, муовини мудири идораи мубориза бо ҷиноятҳои созмонёфтаи полиси шаҳри Душанбе ва 3 ҳамкораш ба иттиҳоми шиканҷа шикоят карданд ки муҳокимаи онон дар додгоҳ идома дорад. илова бар ин, шиканҷа шудани даҳҳо боздоштшудагон, муттаҳамон ба ҷиноят ва зиндониён расонаӣ шудааст.